рӯзи 19 март достони кӯли Қирғизистон гуфт дар пайи низои марзӣ 7 парвандаи ҷиноӣ боз шуда таҳқиқи ҳодиса оғоз шудааст. Дар ҷаласаи рӯзи сешанбе Қурбонбой Искандаров, намояндаи махсуси ҳукумати Қирғизистон дар масоили марзӣ, раҳбарони хадамоти саратбонӣ, намояндагони вазорати корҳои дохилӣ ва ниҳодҳои дигар иштирок карданд. Хабаргузории Интерфакс бо такя ба сухангӯи достони кӯли Қирғизистон навишт, гурӯҳи байнидавлатии таҳқиқи ҳодисаҳои ҳафтаи гузашта дар марзро бар асоси моддаҳои сӯйқасд ба куштор, ғоратгарӣ ва бетартибиҳои оммавӣ шурӯъ кардааст. Ин таҳқиқотро намояндагони доистонии Тоҷикистон ва Қирғизистон ҳамоҳанг мекунанд. Мақомоти нирӯҳои марзбонии Тоҷикистон гуфтанд, ки дар муноқишаи ахири марзӣ ду шаҳрванди Тоҷикистон, Расоуддин Тешаев 37 сола ва Ҳусейн Ҳакимови 43 сола кушта шуданд. Расоуддин Тешаев ҳамзамон шаҳрванди Русия аст. Дар ин ҳодисаҳо беш аз 20 шаҳрванди Тоҷикистон ва 3 шаҳрванди Қирғизистон маҷрӯҳ гардиданд. Пизишкони бемористони Ворух гуфтанд, ки ду марди тоҷик бар асари тири силоҳ ҷон бохта, дигарон дар сангпартоиҳо маҷрӯҳ шуданд. музокироти ҳайатҳои ҳукуматии Тоҷикистону Қирғизистон, ки 14 март шурӯъ шуд, 4 рӯз идома кард. Дар натиҷа рӯзи 18 март ҳарду ҷониб гуфтанд, ки ба созиш расиданд. яке аз муҳимтарин тасмимҳои музокирот боз шудани роҳҳои мошингар дар самти Ворохисфара ва Ботканд Лалаик мебошад.